ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Дӯстон, як бор дигар хушомадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, аҷоиб бо нархҳои дастрас. навора бародар то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. ва шахсое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед бародаро. ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай. ба тариқи имо ватсап ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои дастгириётон зинда бошед. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. наҳори имрӯзаро сар мекунем дӯстон. якум мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Tico ки соли барориш 1996 солай. абиё мотор боша як литрай, кузов минивен, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш дар ҳамиҷа фурӯхта мешавад ва маълумоти иловагии нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дора. 11 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 69 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомиладора арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузов хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. нав мотор кардагим гуфтай 4 баллони нав дора, хадавоишам навай, акклиматори нав задагим фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дора. 3500 сомон нархаш кадай соҳибаш. агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 193 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, фақат шахсони харидор. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориш 1994 сол, абиё мотор боша 1.6 литр, кузови универсал, сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 20 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 126 000 рубл мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, шахсони даками Toyota Corolla дар Курай метавонед барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақами дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 сол, абиё мотор боша 1.8 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш гази евро 4 задагия. мошина ба ҷои қарз гирифтагием. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 29 000 сомон соҳибаш нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 184 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомиладоро бо камтар арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Corona соли барориш 1996 сол, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш бародаро. кондитсионераш кор мекунад 100%, монитор, задни камера ҳамаш қоидави ҳастай, документош 1 солай. масъалаш гуфтай нав алиш кардагием, ҳамаш 100% хулоса мешинем, фақат ҳаиш мекунем. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 22 000 сомон бародаро нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 139 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. Toyota RAV4 соли барориш 1999, абиё мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензини холи, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфта Европа ягон камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 46 500 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 295 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай савдо дар пеши мошин бо мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Volkswagen Golf соли барорӣ 1998 объёма мотор бошад 1.4 литр, сӯзишворӣ бошад бензинаи, коробкаш механика. мошин гуфтад дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳамааш 100% ҳуҷҷатҳошам ҳастад, консонер дорад, 10 литр бензин қадди 130 мегардад. фурӯхта мешавад, маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад. 27 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 171 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтад бо муомила мекунем арзон мешавад. фақат дар пеши мошин ба телефон савдо кардан намешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwon Nexi соли барорӣ 1995 сол, мотор 1.6 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мегӯяд германскай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагии нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 18 500 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 117 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтад бо муомилат дора арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барорӣ 1995 сол, объём мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин гуфтад задагӣ пусидагӣ надорад, 4 баллони нав дорад, техас мотор 1 сола ҳастай, кам-кам малярни кор дорад. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷандай бародаро 27 500 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 174 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтад бо камтарак арзонуш мекунем. марҳамат бародарои мошин хар, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи бародар дарёфт кунед. нархи хубуш кадай марҳамат занг занед. Opel Astra F соли барорӣ 1996, кузов хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин ҳафтаи моторуш 1.6 простоя бензин газ, гази таблетка, техас мотор то моҳи январа ҳастай, баллонош навай, хадавоишам зурай. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷандай бародаро 23 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 146 000 рубл мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориши 2011 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш дар такси кам гаштагай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон 89 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 565 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтад бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар занг занед ва маълумоти иловагиро ай худи бародар дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барорӣ 1997 сол, кузов седан, объём мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуба гуфта краскаш камтар кӯҳна шудагай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Рашт қарор дорад дӯстон, 21 000 сомон соҳибаш нархаш кадай. агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 133 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барорӣ 1997 сол, кузови кабриолет, объём мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошинча гуфтаи сӯзай ҳама ҷош камбудӣ нест, сӯрошна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. бародаро мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 33 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 209 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи муомила мекунем бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай, дошта бошем гуфтаи марҳамат занг занед, пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи бародар дарёфт кунед. метавонед занг занед, маслиҳат кунед
нархи хубаш кадай бо муомилаи хитон гапкори хитон метавонен чақчақ кунен. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.